ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор боша, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. ассалому алайкум дӯстони азиз, мо айни ҳол қарор дорем дар ширкати Акай Парвиз ки тӯли 6 мошини ака реклама кардем. бороҳатон аз Москва ва Московская област гирифта ба Тоҷикистон равон мекунад дордоро. ба тамоми ҷои Тоҷикистон, махсусан ба шаҳри Душанбе ва ба вилояти Суғд, ба Панҷакет, Хунҷанд, яъне ки ба шаҳри Бохта равонтон мекунад. дӯстони азиз, ширкат бовар мекунад, иншоалло ки ягон камбудӣ нест, ҳар ҳафта бор равон мекунад. салому алайкум ака. акаҷон, яъне ки ҳамин бортона дар тӯли чанд рӯз меравад, яъне ки чихела ҳамин я ҳафта ҷамъ мекунем, роҳакӣ мекунад. ҳар ҳафта, яъне ки шумо бор доред барои рафтан? ҳар ҳафта аста. Саломат ҳар бошед. ҳафта рӯзи якшанбе. Саломат бошед. дӯстони азиз, ина марҳамат дар метро Катени қарор дорем. ана адресо метро Катени, номерои ватсаби акамон. мондагия касоне ки доштагӣ бошед, иншоалло ки рафта боротона мегирад. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. доми 6 этажа ҳастае. дӯстони азиз, 59 квадрати метрай. нархи квартира, яъне ки навстройка мебошад. нархша 250 000 сомон мега. боз муомилаи хубам дорад. марҳамат дӯстон, ҳамин ака яъне ки маълумоти пардодагиай қадме ки қадр бошед, дар номаҳои ватсапшон муроҷиат кунед. марҳамат, ина даромади дари хона. خونه در کلاونش هم میچسبونن و تریزش تریزش هم میچسبونن. درآمد میشه. اینجا جوی توالت بانیاش. من اینجا میشه یک خونه دروازی کلون. شش بسه با بالکن داره. با این طرف شما خیلی خونه میشه. دو خونه‌ای کلون کردن 5 اینش 5 نیم بسه. این خونه‌اش این شش تازه درش با بالکن داره. خلاصه تریزاش رو میزنن، در گلاونی رو میزنن. پیرگارودکا فقط پیرگارودکاش هم جدا کرده میشه. بودم خریدار فقط چی میکنه؟ شکاتور میکنه و رنگ بور میکنه، زندگی میکنه. قرار داره در اینجا راه فیض‌آباد طرف دنیا شهر وحدت. اینجا در مرکز سرباش است کلا. اینجا در گیمنازیوم شده. همش ساختمان است. برایان جوی نقض میشه آدم. جوی خوب و قرار داره. خونه عبارت های انجام مترو کنید. дӯстони азиз, хонаи навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳастае. қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони ҷоми гуфтагиай. 3 дар хонаи пастак, яъне ки сохтагиай. дӯстони азиз, хона ремонтҳои хуб, 6 сотиқ замина. нархи хонара яъне ки 175,000 сомон мега. калидораш гуфтагиай ки 20 метрай. касоне ки қадр бошад, марҳамат дар номерҳоро экранда замина ва маълумоти аниқтарашон аз худи сӯҳбашон дастрас кунед. дӯстони азиз, кадме ки дар комментари аз шаҳри Ваҳдат хона гуфтагӣ, марҳамат, хонаи фурӯшӣ ҳастае. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Фаришта гуфтагӣ. дӯстони азиз, 4 дар хона мебошад ва масоҳати заминаш 6 сотиқ заминае. нархи хонаро срочной фурӯшӣ 205,000 сомони. калидор ҳам дорад, яъне ки гирди атрофи хона маҳкам дарвозаҳам часпондагӣ ҳастае. свет ҳам дорад, нашоди обуш ҳечи гуфтагӣ нестае. дӯстони азиз, рақамҳо барои тамос 905 80 80 06. марҳамат, дар тамос шавед.
дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастак қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, яъне ки дар тарафҳои фабрика, деҳаи Истиқлол 4 гуфтага. Дӯстони азиз, 3 дар хона мебошад ва масоҳати заминаш 2 сотиқ замина бисёр мушкилӣ нест. нархи хонара 270,000 сомон мега. дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Истиқлол 4, калидор 2 дар хона, яъне ки 3 дар хона 2 сотиқ замин. нархаш 270,000 сомонӣ. боз муомилаи хубам дорад. гирди атрофи хона маҳкам, яъне ки дарвозаам часпондагӣ ҳаст. Дӯстони азиз, рақамо барои тамос 551 02 44 00. марҳамат, занг бизанед. ва дӯстони азиз, хонаи навбатиамон қарор дорад, яъне ки хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, деҳаи Саркишти боло гуфтагай. 3 дар хонаи фасони хушрӯ дохтагай ва 5 сотиқ замина. нархи хонара 400,000 сомонӣ мега. гирди атрофи хона маҳкам, марҳамат, яъне ки хона ба айнами ҳолат ҳастай. кадне ки аз ноҳияи Фирдавсӣ тарафҳои деҳаи Саркишти боло хона хар бошед. Дӯстони азиз, марҳамат, дар номерҳои 915 84 84 26 метавонед муроҷиат кунед.